Ассалому алайкум дӯстони меҳрубони ман, подписчикои канали ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Умедворум ки ҳама каса хуб ҳастен. Иҷода бошад торти бисквити осонак барои ид карда будем. Духтаракҳо бисёре баъд пурсидаистиянд. Барои ҳамин навора буровардум. Баъд пахлаваи туркӣ карда будум. Ишам пешкаштон мекунам. Дӯстони меҳрубон, вақтам кам ки буд барои ид пухтупаз карда будум. Ай ҳама ҷош кам-ками навор кардагиуму. Хай хушрӯ карда мефаҳмонумтона. Насиб иншоаллоҳ як рӯз ба ҳазир ҳамин пахлаваи туркиро мепазам. Баъд барои шумо навор мекунам. Ман барои ида чӣ пухтупазе кардам. Хай ҳамашон бамазза буданд. Ҳамсояҳо раҳмат гуфтанд, дуом доданд. Хай ай ҳамаи шумо миннат дорам, ҳамаи шуморо дӯст медорам. Ин аҷа бошад торти кардаги ма буридем. Хай баъди вай камтар хай навор карда будам. Не ки тортам ҳам хай мулоими хушрӯ омадагӣ буд. Маҳсулотиш камай духтаро. Ҳамагӣ 8 дона тухм дар корай, 8 қошуқ шакар буд, 8 қошуқ ордаю, баъд разрыхлители ванилин андохтагим. Тамом бисквитишда. Хушрӯ хай дам кардаги немҷа. Баъди хамири бисквита тайёр кардаам бошад духтаро. Баъд дар формочка коғаза мемонему. Бисквита мерезем, мепаземша. Дар дараҷаи 160 градус 30 минут мемонем, мепаза. Ҳамин бисквита боша дар дараҷаи 160-150 ним соат монем. Ҳам хушрӯ мепаза, ҳам дуруншам. Мақсад хамирак намебияда. Барои кремуш боша шеф дукатай сахни пудра гирифта хайлат задаги миксеркати кремуш тайёр шудагиай. Иҷода баъд хелай пухтупаз бисёр ки кардам, кам-ками навор кардагиум. Иҷа ай ҳамин як креми шеф дукат, ҳам пирожни бархтни кардагиуму, ҳам ҳамин торти бисквит макардагиум. Иҷа ба ҷем тайёр кардагиум. Дар морозилникум олуча шакарда тар карда мондагиум. Камтар ҳамура обша гирифтуму, оби олучара шакар андохта, желатин андохта дар рӯи газ мондум. Инам хеле хушрӯ ғавсакак тайёр шуд. Баъд ақабатошон ай ҳамин кардагиум дӯстони меҳрубон. Ин аҷа якум қабатша крем кардум, дуюм қабатшам крем кардуму шоколаду ай болош ҷем рехтагиум. Ба сеюм қабатшам мондум. Гир ба гирди торта крем кардагиум. Ба ай болош боша мастика глой тайёр доранд. Ҳамин кулчачаи тайёр, ҳама чизои мастикаеда мақсад. Украшенияи болои ҳамин тортум боша ҳамаш мастикаянд. Чизои тайёрда харида овардаги будем. Дар болои тортум мондум ба. Торти не ки беҳад хушрӯ, зебшам хушрӯ дар рӯи дастархони идона мондаги будум. Маззашам ҳам хеле хушрӯ, бисквит хеле бо крем кардаги ҷем андохтаги аҷоибот мулоим омадагиай да дӯстони меҳрубон. Як рӯз пеш аид ҳамин торта тайёр кардаму ба шортс партофтаги будам ки бисёри баъд нависта буданд духтаро ки апаҷон влоги навмонеда видеои пештарам. Баъд ҳамин шортс партофтаму гуфтам ки мақсад кор дорум. Апаҷону хоҳарҷоно ҳам хеле суханҳои хуб мегӯянд. Бовар кунед, лайк, комментария менависед. Ман ҳам хеле хурсанд мешам. Бо мотиватсиям пайдо мешавад ки мақсад барои шумо пухтупаз кунам. Беҳтарин подписчико дорам, беҳтарин апаҷону хоҳарҷоно дорам ки ин қадар суханҳои хуб мегӯянд. Ҳаматона дӯст медорам, апаҷону хоҳарҷонои ман. занҳои муҳтарам, иҷода боша як хоҳаракмонро ба шумо муаррифӣ мекунам ки курси забонҳоро меомӯзонад. Айни ҳол бошад забони русӣ курс кушодагиай апаи хоҳарои мо омӯхта истоданд.
ҳозир бошад барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. бисёри занҳои мо дар ғарибия фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. барои забони русиро омӯхтан завқ дар кӯрай, ҳавас дар кӯрай. барои ҳамои най хоҳаракмон бо нархи дастрас забони русиро барои шумо меомӯзонад. бонувони муҳтарам, дар хона нишаста забони русиро аз худ кунед. марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед. и хоҳарҷонмон бо озмун метия. баъди ҳар як моҳе ки дарс метия, савол-ҷавоб мекуна. кадом шахсе ки ғолиб мебироя, ҳамон одама як моҳи дигар бепул дарс метия. як моҳ пеш ҳамин хоҳарҷонмона рекламаша монда будем. бисёри одамо рафтиянд, бисёри хоҳарҷону апаҷону рафтиянд, дарс омӯхтиянд. ин ҳамиҷода отзифҳошуна мемонам. бинен забони русиро чӣ хел омӯхтагиянд, чӣ хел хурсанд, дуо дода бо баромада аз группашон мераванд. чанд та апаи хоҳарро раҳматнома навистиянд. даже навистиянд ки мо дар хона нишаста забони русиро намедонистем. барои документ, барои ҳама корҳоямон шавҳаромона мегуфтем. хурсанд шудиянд ки забони русиро аз худ кардем. барои ҳамо апаҷону хоҳарҷоно, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен, забони русиро аз худ кунен. иродаҷон беҳтарин духтарай духтаро, ҳамхе курси забони русиро озодона мефаҳмона, сода када мефаҳмона ки тез ёд мегирен. марҳамат кунед духтаро. ин эҷада боша пахлаваи туркӣ кадагиём. маҳсулоти тесташ боша 3 дона тухмай, 200 грамм шир, 150 грамм сливични масла дар кӯрай, ним қошуқча намак дар кӯраю ба орд дар кӯрай. мақсад орда ба ҳамии чашмтон мефаҳминда, мақсад сахта как шӯридан дар кӯрай. иҷада ман шӯридагиём 6 зволача карда дар холодильник тунук карда мондагиём. мақсад 6 та зволача мегирӣ, баъд тунукшон мекунӣ, як дамдам метиему, баъд тунук мекунем. баъд дар ҳар як қабатш боша сливични масла мешакем. ҳамун шедра литаи об мекунему, дар қабатош мешакем. баъд нимхе чоркунҷа хушрӯ када мепечонему, дар холодильник мемонем. шах кишид, баъд мегирем тунукш мекунем, дар лист мемонемша. дар 2 қабатш боша сливични масла мешакем. 3-ум қабатшда боша чормағзи пистаи майда мекунем, мерезем. ин ҳамихе чормағзи пистаро майда мекунем, мерезему. баъди чормағзи пистаро рехтан боша, бо 3 қабати дигаша ҳар як қабатшда сливични шакида мондан мегирем. 3 қабати дигаша. баъд чормағзи писта мерезему 5-ум қабатшда. баъд 6-ум қабати зволаро тунук мекунем. ин ҳамихе дар лист ай ҳама болош мемонему. баъд сливични масларо нимта шедра литак бигемаку ҳамуро об мекунему, ай ҳама қабати болош мерезем. баъд дар духовка мемонем. хушрӯ пухта ки гирифтем. баъд шарбат тайёр кардагим. барои шарбат боша 1 стакан шакар андохтагиём, ним стакан обай, ба камтарак лимонаю, 1 пиёла асал. ҳамаш ҳамхе дар рӯи газ мемонем, як бор меҷӯшонему. ин ҳамхе ай болои ҳамин мерезем. баъди пухта шудан ай болои пахлава мереземша. ин ҳамҷода рехтагиём. бинед чӣ хел хушрӯ билистия шишидагиай. ай ҳама ба болошда камтараки барои украшат, барои хазебогӣ шуда. баъд мағзи пистаро майда мекунем шаю, булакошда мерезем. беҳтарин пахлавая дӯстони меҳрубон. ай ҳамин рецепт кунен, ҳам ба мазза мебиёяд. инам хе пахлаваи макадагӣ тайёр шуд. хайр дӯстони меҳрубон, то навори оянда. аллоҳ нигаҳбони мо ва шумо бошад.